Ассалому алейкум бародар ва акаҷуноб. Бисёри бародар ва шаҳрвандои мо ки аз беруни Великобритания ҳастанд, саволо метаванд ки кай анкета кушода мешавад ё ки кай бо метавонем ба Великобритания бираванд, ки чунки дигар шаҳрвандои Тоҷикистона қабул накардесиянд. Аммо як хушхабар барои тамоми шумо, илтимос ҳамаш б+ дар ягон кас дар ягон ҷо пул натиҳен. Илтимос б+ ягон ҷода пул натиҳен. рӯзи 22 ноябри соли 2024 барои сезони соли 2025 анкетаи компания Кеспай кушода мешавад ва илтимос пеш аз анкетаро пур кардан ҳатмӣ аз шартош хабардор бошед. Бисёри шаҳрвандои мо масалан англисиро намедонанд, забони русиро намедонанд, як хелош анкета пур мекунанд, қариб 2-3 сол жда мекунанд, мегӯянд ки нагирифтанд ё ки моро қабул накардан, мегӯянд ба он хотире ки забонро намедонанд, анкетаҳошонро пурратар пур кардагӣ нестанд. You can come, brother. Анкетаҳошонро хушрӯ пур кардагӣ нестанд, аммо 2 сол 3 сол ждат мекунанд. Шартоша ёдтон набуроред, рӯзи 22 ноябри соли 2024 анкетаи Кеспай кушода мешавад. Шартош ҳамин аввалин шартиш ҳамин ки шумо бояд забони англисиро бидонед, хатиаби дар дараҷаи базовӣ мегӯянд, яъне ки шумо ҳамсӯҳбат шида битонед, гап зада битонед, қатъи фермеро ё ки қатъи ҳамун коллективе ки аз дигар давлатҳое ки берун аз Великобритания ҳастанд барои кори ферма меоранд, шумо ақаллан гап зада битонед англисиро. Чунки шаҳрвандои мо забони англисиро намедонанд, ҳунарҳои пурра надоранд, анкетаҳошон ба ҳамин хотир дар любой анкетаҳое ки боша пур кардагӣ ҳастанд, любой компанияда 2 сол шид 3 сол шид ждат мекунанд ва аз ин фурсат бисёри мошенникҳо истифода бурда фреб карда пулошонро мегиранд. Дар ягон кас ягон ҷода пул натиҳен. Бо дар ин ҳамин промои дар ҳамин камера мегӯям ки ягон инсон, ягон шаҳрванди Тоҷикистон шуморо ба Великобритания овардан наметавонад. ҳамин чизои компания ки бояд шумо ба Великобритания биёед барои кори мавсимӣ б+ аст. Ройгон фри б+. Шумо бояд ягон кас пул натиҳен. Ба ҳамин хотир кадомоед ки забони англисит хуб нест ё ки камтар англисит хуб мехоҳед такрор кунед, то рӯзи 22 ноябр ҳаракат кунед, забони англиситона хубтар нақсар ёд бигиред. Дар Тоҷикистон бисёри муаллиму муаллимои ҳастанд ки англиси дарс метавонанд, равен ақаллан аз замоно ёд гиред ки дар дараҷаи базовӣ ақаллан шуморо забони англиситон хуб боша. Рӯзи 22 ноябр на танҳо шаҳрвандои Тоҷикистон, балки аз шаҳрвандои Қазоқистон, шаҳрвандои Тоҷикистон, шаҳрвандони Украина анкета пур мекунанд. Мо ҳаракат мекунем ки шаҳрвандои мо бисёр пур кунанд анкета ва мо боша агар имкониятҳошон дастгиришон кунем, то шаҳрвандои худмон бисёртар биёянд, ҷои кори хуб шаванд ва илтимос қонунӣ кор кунанд ва қонунӣ аз давлат берун шаванд, яъне ки барои кори мавсимӣ ҳар дафъа файродшон кардан бигиранд. Худованд ҳаматонро нигоҳбон то рӯзи 22 ноябри соли 2024 ягон навигарӣ шавад, боз ягон компанияи дигар кушода шавад, ҳатмӣ барои шумо хабардор мекунем. Дар Instagram ори влог бисёр вақт промои эфир мекунем, группа Telegram ори влог бисёр вақт видео мекунем. ҳаракат кунед, биёед иштирок кунед дар ҳамун промои эфиро ё ки видеои ҳамин маҳдинаи моро тамошо кунед, то барои худтон маълумоти пурратар бигиред. Ассалому алейкум аз Лондон. Боз як бор дигар хотиррасон мекунем ки ягон кас да пул натиҳен, ҳама из анкетаҳо б+ аст. Бай бай.